бохти тими миллии футболи Тоҷикистон дар бозии ҳалкунандаи даври охирини марҳилаи интихобии Ҷоми Осиё ба дастаи Филиппин бо ҳисоби 1-2 ва аз ҳаққи ширкат дар қисми ниҳоии мусобиқот маҳрум гаштани мунтахаби кишвар миёни мутахассисони футболи тоҷик вокунишҳои мухталифро ба бор овардааст. аксари онҳо бо ишора ба зарфияти бозигарони тими миллии футболи кишвар чунин нокомии футболбозони тоҷикро пешгӯишаванда унвон карданд. ман фикр мекунам ки ҳаким фузайлов бозингарони беҳтаринеро дошт ки имрӯз дар тоҷикистони мо ҳаст. ӯ гунаҳгор нест ки сатҳи футболи мо феълан ҳамин қадар аст. дуруст аст ки ҳунарашон кофӣ набуд. бохт дар ин бозии ҳалкунанда тими миллии футболи Тоҷикистонро аз ҳаққи ширкат дар бозиҳои байналмилалӣ тақрибан барои 2 сол маҳрум кард ва дар зимн бозигарон низ аз дарёфти таҷрибаи бештари сатҳи ҷаҳонӣ бенасиб хоҳанд монд, дар ҳоле ки ҳайати асосии тими миллии футболи Тоҷикистон дар тӯли чанд соли ахир тағйири ҷиддӣ нашудааст. баъде ки мубин эргашт ва дастаи мунтахаб рафт, баъдан муси муҳаммадиев ба даст омад ва ман боварӣ доштам ки ба омадани фузайлов ҳам ҳайати дастаи мо ҳам як тағйир меёбад. бо тағйир додани ҳайати даста бозии даста ҳам бояд як тағйир меёфт, лекин ҳамин тағйиротҳо чиёро мо надидем. мақомоти федератсияи футболи Тоҷикистон бохти ҳалкунандаи тими миллии кишварро ҷои таассуф унвон мекунанд ва бар инанд ки ин бохт як паёми ҷиддие барои тағйири ҳайати асосии тими миллӣ ва кашфи бозигарони моҳир аз шумораи футболбозони наврасу ҷавон аст. ба фикри ман бисёр бозигароне ки дар дастар бозӣ карданд эҳсосоти ҳамин ҳалшаванда ҳамин бозӣ намедонистанд, яъне ки моҳияти ҳамин бозиро қадар хуб намефаҳмиданд. барои ҳамин ҳам дар вақте ки баъди задани гол онҳо фикр карданд ки ғалаба ба даст оварданд ва баъдан қадар хуб бозӣ накарданд. ислоҳи вазъи имрӯзаи футболи тоҷик ба андешаи мутахассисон ба чанд омил иртибот дорад ки роҳандозии он тақозои филфавр мешавад. вале системаи футболро иваз кардан зарур аст. якум ин формулаи чемпионат аст, дуюм шумораи тимҳои футболи кишвар. ман фикр мекунам аз ҳамин ҷо бояд шурӯъ кунем. мо агар аз футболи кӯдаконаву наврасон оғоз кунем ҳамон ҷо мемонем. худатон нигоҳ кунед, футболи кӯдаконаву наврасони мо рушд кардааст. майдонҳои футбол пайдо шуд, сабқатҳо баргузор мешаванд. мавзӯи дигари муҳим дар рушди футбол ва дарёфти мақоми беҳтар дар сатҳи байналмилалиро марбут ба мураббиёни ботаҷриба медонанд. мутахассисони мо феълан омода нестанд. бигзор касе ба боғи ман санг андозад ҳам, аммо ман бо боварӣ мегӯям ки мо омода нестем. сатҳу сифат ва дониши онҳо дар дараҷаи тими миллӣ нест. аз ин рӯ ман мехоҳам он мутахассисонеро бояд ба тими миллӣ даъват кард ки донишу садоқати худ ва он чиро дошта бошанд ки барои як мураббӣ зарур аст. тими миллии футболи Тоҷикистон баъди бозии ҳалкунанда аз Филиппин барнагашта ва федератсияи футболи Тоҷикистон ба ҳунарнамоии футболбозони мунтахаб ва пазируфтан ё рад кардани истеъфои сармураббии тими мунтахаб ҳаким Фузайлов вокуниш нишон надодааст.